Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Хоҳиши подписчикои ма буд ки ҳамин хел духтаи фасонора ин меҳнатҳои очаҷони ма ҳай дузанда ҳай бисёр подписчикои нав омадагиҳо намедонанд. Барои шумо ҳамин навора тайёр кардем аз Тоҷикистон роӣ кард очаҷоном. Тамошо кунед то охира, лайка коммента фаромӯш накунед ки ҳама ҳунарҳои модари меҳрубони ма ҳай.